алейкум бинандагони гиромӣ. Ин барнома иттилоъотии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. дар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон барои таъмини ҳаракати мунтазам ва бехатари воситаҳои нақлиёт кормандони соҳа омодагӣ ба давраи зимистонро тибқи нақша ба роҳ монданд. дар муассисаи нигоҳдории роҳҳои ноҳияҳои минтақа дар баробари омода намудани техникаҳои зарурӣ ба қадри кофӣ маводи зидди лағжиш низ захира карда шудааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ. дар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон барои дар давраи зимистон таъмин намудани ҳаракати мунтазам ва бехатари воситаҳои нақлиёт дар муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард нисбат ба таъмиру омода намудани техникаи соҳавӣ ва захираи маводи зидди лағжиш тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард ноҳияи Фархор 411 километр роҳҳо мавҷуд аст ки 56,4 километр роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта ва 39 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта буда 315,8 километр роҳҳо аҳамияти маҳаллӣ дар бар мегирад. мо 348 метри кубӣ маводи зидди лағжиш омода намудем ки пурра нақша иҷро гардидааст. дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ 298 километр роҳҳо аз ҷумла 13 километр роҳи байналмилалӣ, 13,1 километр роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва 187,7 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мавҷуд аст. имсол дар ноҳия роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаи Гулистон шаҳраки Москва дар масофаи 13,1 километр баъди пурра аз навсозӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар ин масир ва роҳҳои маҳаллӣ 6 пул низ навсозӣ гардидааст. дар баробари таъмири асосӣ ва ҷории роҳҳо кормандони соҳа барои давраи зимистон корҳои омодагиро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монданд. дар муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ тибқи нақшаи гузошташуда ба миқдори 395 метри кубӣ маводи зидди лағжиш, 1200 литр сӯзишворӣ, 4 метри кубӣ ҳезм ва 7 адад техникаҳои роҳсозӣ омода карда шуданд. боварӣ дорем ки зимистони дар пеш истодаро бо сари баланд мегузаронем. дар ноҳияи восеъ низ кормандони соҳа корҳои омодагиро ба давраи зимистони солҳои 2021-2022 тибқи нақша чорабинӣ амалӣ намуданд. тибқи нақша бояд муассиса 350 куб маводи зидди лағжиш тайёр мекард ки мо тавонистем 400 куб захира намоем. ба ҷои 7 куб ҳезм зиёда аз 50-60 куб ҳезм тайёр кардем. ба ҷои 7 тонна намак зиёда аз 80-90 тонна намак захира кардем. маводи хӯрокаро ҳам захира кардем ки дар зимистон мо тавонем кормандонро бо хӯроки гарм таъмин намоем. дар роҳҳои автомобилгарди ноҳияҳои минтақа ҳамасола аз ҷониби кормандони соҳа аз ҳисоби техникаи соҳавӣ дар рӯзҳои боришот роҳҳо аз барф тоза карда мешавад, вале дар роҳҳои ҷамоати шаҳрак яъне маркази ноҳияҳо ки қисман роҳҳои автомобилгард дар тавозуни корхонаи фарид давлатӣ хоҷагии манзилию коммуналии ноҳияҳо қарор дорад, аз сабаби набудани техникаи зарурӣ масъулин дар таъмиру нигаҳдории роҳҳо ва дар давраи зимистон бошад барои саривақт аз барф тоза кардани роҳҳо ба мушкилоти ҷиддӣ дучор мешаванд. аз ин рӯ бояд сари ин масъала низ чораҳои зарурӣ андешида шавад. бо мақсади таъмини аҳолии ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо маводи ниёзи аввал дар маркази ноҳия шаҳраки Вомар маркази логистикии агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардид ки ба таъмини аҳолии ноҳия дар тамоми фасли сол бо маводи озуқаворӣ замина мегузорад. тафсилоти бештари ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар доираи расидан ба яке аз ҳадафҳои олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ тибқи дастуру супориши пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рӯшон маркази логистикии агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба фаъолият оғоз намуд. маркази логистикии агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамову зимистони солҳои 2021-2022 марҳилаи захиракунии маводи озуқаворӣ ва сӯхту сӯзро дар амборхона оғоз намуда барои таъмини дурдастарин ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Рӯшон водии Бартанг бо маводи озуқаворӣ аз тамоми имкониятҳо истифода менамояд. ҳоло дар амборхонаи марказ миқдори муайяни маҳсулоти ниёзи аввал аз ҷумла орди нави якуму дуюм, шакар, биринҷ, равғани растанӣ, марҷумак, ҷав, нахудпора, ҷувори мака, макарон ва маҳсулоти сӯхту сӯз
мавҷуд мебошад ки нархи маҳсулоти хӯрока нисбати бозор арзон ба фурӯш бароварда мешавад. бо мақсади дар фасли сармо таъмин намудани аҳолии водии бартанги ноҳияи Рӯшон бо маводи озуқаворӣ аллакай мавсими захиракунӣ дар ноҳия оғоз гардида, намояндагии корхонаи фаръии захира дар Бадахшон миқдори зарурии маводи озуқаворӣ ва сӯхту сӯзро ба ҷамоатҳои дурдаст интиқол дода истодааст. ин хизматро сода махсусан ба деҳаҳои дурдасти водии бартанги роҳи душгузар дорад ки аз маркази ноҳия дар масофаи зиёда аз 105 км дур ҳастанд расонида мешавад. яъне орди нави якум бо нархи 260 сомонӣ, орди нави дуюм бо нархи 180 сомонӣ дазач карда мешавад. аммо сокинони ноҳия миннатдории худро ба ҷаноб олии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. маркази логистикии агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшон барои таъмини талаботи бозори истеъмолӣ бо орд ва захира намудан барои давраи тирамову зимистони солҳои 2021-2022 равона гардида, ин тадбир имкон фароҳам меорад ки дар самти дастрасӣ ба маҳсулоти ниёзи аввал дар фасли зимистон мушкилӣ пеш наояд. бояд гуфт ки агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 9 нуқтаи фурӯш дар водии бартанги ноҳияи Рӯшон дорад ки дар мағозаҳо маводи ғизоӣ захира ва дар фасли зимистон пешниҳоди аҳолӣ гардонда мешавад. кормандони филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқ дар шаҳри Кӯлоб ба мавсими зимистони солҳои 2021-2022 ҳаматарафа омодагӣ гирифта истоданд. бо ин мақсад дар 10 моҳи соли равон ба миқдори 125 миллион сомонӣ корҳои таъмириро ба анҷом расониданд ва кор дар ин самт идома дорад. ҳикматулло ҳусейнзода аз вилояти Хатлон гузориш медиҳад. рушди босуботи ҷомеа ва дигаргуниҳои 12 солаи охир зарурат ба миён овард ки ба соҳаи энергетика таваҷҷӯҳ дучанд гардад. зеро яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти энергетикӣ мебошад. бо ин мақсад кормандони филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Кӯлоб барои давраи зимистони тирамоҳи солҳои 2021-2022 корҳои назаррасро амалӣ менамояд. тавре зимни суҳбат сарвари ҷамъияти мазкур ғайратчоҳ Маҳмуродзода иброз намуд, аз 39 банди нақшаи пешбинишуда то имрӯз 31 банд ба пуррагӣ ва 8 банди дигар бошад қисман иҷро шудааст. нисбати ҷамъоварии маблағи нерӯи барқ истифода шуда бошад дар 10 моҳи соли ҷорӣ 125 миллион сомониро дар бар мегирад ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 20 миллион сомонӣ зиёд мебошад. кормандони филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар минтақаи Кӯлоб вилояти Хатлон тамоми тадбирҳоро андешида истоданд ки дар фасли сармо мушкилоти садди роҳи кормандони соҳа нагардад. ҳикматулло ҳусейнзода аз вилояти Хатлон барои барномаи ахбор. ҳангоми дар шароити хона тайёр намудани меваю сабзавоти консервакунонидашуда бинобар сабаби риоя накардани талаботи санитарию гигиенӣ бархе аз шаҳрвандон ба бемориҳои хатарнок аз ҷумла ботулизм гирифтор мешаванд. мутахассисон ба шаҳрвандон тавсия медиҳанд ки қабл аз истеъмоли маҳсулоти ғизоии консервакардашудае ки дар шароити хона омода мешаванд бояд ба сифати он диққати зарурӣ диҳанд. гузориши Маҳмудали Сафар. ҳамон тавре ба назар мерасад сокинон дар фасли тирамоҳу зимистон маҳсулоти консервашудаи аз меваю сабзавот ки бештар вақт дар шароити хона омода карда мешавад истеъмол менамоянд. дар баъзе мавридҳо ҳангоми тайёр намудани хӯришҳои консервашуда бархе аз сокинон ба тарзи дурусти омода кардани он чандон аҳамият намедиҳанд ва қоидаҳои коркарду безараргардонӣ ва санитарию гигиениро низ сарфи назар менамоянд. дар натиҷаи чунин беэътиноӣ дар истифодаи маҳсулоти нодуруст ё нокифоят тамизгардидаи дар шароити хона консервашуда риоя нагардидани шароити нигаҳдории он хатари гирифторшавӣ ба бемориҳои ниҳоят вазнин ва хатарнок аз қабили ботулизм ба миён меояд. аломатҳои ботулизм одатан баъд аз истеъмол намудани маҳсулотҳои консервагӣ баъд аз 12 то 36 соат истеъмол кардан пайдо мешаванд. ин дубинӣ чашмон мебошад, хушкшавии гулӯ, нафастангӣ, беҳолӣ, бемадорӣ, хастагӣ, сарчаҳзанӣ, дилбеҳузурӣ аз ҳамино иборат мебошанд. пеш аз кушодан вақте ки дида мешавад, зарфҳое ки дам карда, бӯи ғализ доштан ё ки вайрон шидани обҳое ки нигаҳдорӣ дар дохил, нишонаҳое ки вайрон шидани маҳсулотҳои коркарди консервашуда мебошанд.
ботулизми ғизоӣ ҳангоми истеъмоли хӯришҳои консервашуда аз маҳсулоти сабзавоти туршияшон паст аз қабили помидор, бодиринг, боимиҷон, лаблабу ва замбурахҳо ки ба таври кофӣ пухта ва тамиз карда намешаванд ба амал меояд. дар аксари мавридҳо аз тарафи шаҳрвандон дар рафти тайёр гардидани маҳсулоти консервагӣ вайрон намудани безараргардонӣ, тарзи нодуруст шуштан маҳсулотҳои сабзавотиро, риоя нагардидани талаботҳои санитарӣ дар коркарди маҳсулоти консервагӣ сироят ёфтан мумкин аст. мутахассисон тавсия медиҳанд ки ҳангоми тайёр намудани хӯришҳои консервашуда қабл аз ҳама риоя намудани тозагӣ, ҷудо намудани маҳсулоти хом аз пухта, нас пухтани маҳсулот, дар ҳолати бехатар нигоҳ доштани он, истифодаи об ва маҳсулоти хоми бехатар шарти муҳим ва зарурӣ аст. аз маҳсулоти дар шароити хона консервашудае ки зиёда аз 1 сол нигоҳ дошта шудааст истеъмол кардан хатарнок буда, дар натиҷаи нигаҳдории тӯлонии хизорнокии маҳсулот низ кам мегардад. бинандагони гиромӣ, нашри инобатӣ барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. саломат бошед.